Есть, да? Сейчас я придумаю, вместе сделаем. ассалому алайкум, гулдухтарони зебо. Рӯзи ҳамагитон ба хайр шодӣ бошад. шоми ҳамагитон ба хайр бошад. Так, сейчас подключится. онҳое ки нав ба эфири мо пайваст шуданд, хушомадед мегӯям. духтарои азиз, поделиться кунед группаҳотон кати, то ки духтаро пайваст шаванд. шаҳноза аҳмадова, хоҳари гиромии ман, хоҳари меҳрубони ман, хушомадед. шаҳнозаҷон нависед ки овози ман чӣ хел, овози ман омада истодааст ё ки овоз нест тамоман. барои он ки ман як ҷое шиштам ки связь он қадар нағз нест. ба ҳамин хотир якум лайк, ҳазор раҳмат. айни ҳол 12 нафар ҳастанд. духтаро ҳатман поделиться кунед, то ки бисёртар нафарон пайваст шаванд. имрӯз духтаро эфири хонаи соҷида омадагӣ будам, аминая нигоҳкунӣ омадагӣ будам. мехоҳам дар ҳамин ҷо розыгриша гузаронем, барои он ки то хона меравам ки уже дер мешавад, фарзандоя аз кружок мегирам, ужин тайёр мекунам, дер мешавад. ба ҳамин хотир тасмим гирифтам ки дар ҳамин ҷо якбора эфира гузаронам. ва бисёриҳо хоҳиш кардаги буданд ки наберачатона нишон тед гуфтаги буданд, чилаш барот нишон метиҳам гуфта будам. мувофиқи ваъда нишон метиҳам имрӯз. так духтаро, онҳое ки ба эфири мо ворид шуданд ё ки онҳое ки дар бораи кори мо маълумот надоранд, кор дар ширкати атоми аст. духтарои азиз, онҳое ки номнавис нестанд, то ҳол марҳамат номнавис шавед. закрой машин, пожалуйста, дверь. марҳамат номнавис шавед духтаро, бо мо ҳамкорӣ кунед ва мо чӣ гуна розыгрыш мегузаронем. духтаро проснулась именно, да? Засыпает? Ну ладно. мо чӣ гуна эфир мегузаронем, мо чӣ гуна розыгрыш мегузаронем. духтаро, розыгрыши мо барои онҳое ки кабинеташона фаъол кардан наметавонанд ё ки барои онҳое ки баллашон камтаракак намерасад барои зарплата гирифтан, барои маош гирифтан, мо дастгирӣ карда эфир мекунем. духтаро, гулҷаҳон мирзоёрова, гулҷаҳон хоҳари азиз, шумои ҳеҷ вақт ман аз ёдам намебарорам. барои он ки шумо аввал ҳамин ман кора сар кардагӣ, ба ман шумои номнавис кардагӣ, ба ҳамин хотир ҳеҷ вақт аз ёд намебарорам. хуш омадед духтаро. ва мо дар як ҳафта як маротиба ана ҳамин гуна розыгриш мегузаронем, духтарое дастгирӣ мекунем. имрӯз бошад навбати шаҳнозаҷон, шаҳнозаи ноз. дар группа мо ҳамин хел ном мекунем, барои он ки шаҳноза бисёр дорем. шаҳнозаҷона имрӯз тасмим гирифтем ки дастгирӣ мекунем ва розыгриша барои шаҳноза мегузаронем. ва ҳозир ман барои шумо ҳозир духтаро, аввал ман розыгриша ба пуррагӣ духтарова нависам, ман ба равон кунам, баъд сар мекунем. так, салом алейкум, хуш омадед. уражду аминачку. так, ассалому алейкум. созен хубе напа барори корхоҳонам ба ҳама ҳамкорони азизу қандам. саломат бошед. ҳамида, ассалому алейкум апаҷон. ва алейкум салом. ҳозир ина навистам, духтаракон ба ҳозир ма ба равон мекунам, баъд
сар мекунем. Дар розыгриши мо духтаро 10 то тӯҳфа гузошта мешавад. Нархи намирокҳоям, нархи рақамҳоям беҳад дастрас аст. 350 рубле пардохт мекунед ва дар розыгриш иштирок мекунед ва соҳиби ягон тӯҳфаи крем, кушон, ана ҳамин гуна тӯҳфаҳо мегардед. духтаро марҳамат, онҳое ки мехоҳанд ки ҳамроҳи мо ҳамкорӣ кунанд, нависед, якҷоя ҳамкорӣ мекунем. ва духтарои азиз, боз як чизи муҳим, онҳое ки аз Тоҷикистон номнавис мешаванд, духтаро шумо метавонед як маротиба кабинета фаъол кунед, то дар Тоҷикистон кушода шуда наша, кабинета фаъол кунед. баъди оне ки дар Тоҷикистон кушода мешавад, баъд шумо уже метавонед баллотона ба пуррагӣ зиёд кунед. То он вақта шумо таварабарот кунед, як маротиба кабинета фаъол мекунед, хариди зиёдатӣ надорад. ин хел шарт нест ин ширкат ба ҳамин як рӯи стол, як рӯи дастархон харида кунеду баъд 20 рӯз пас бо ҳамин хел дилатон зада меистад ки 20 рӯз пас бо харид сар мешавад. ин хел нест атомива, духтарои азиз. марҳамат, таваҷҷӯҳ кунед ба ин ширкат. ҳамин хел духтаро 35 та намирок ҳозир маҷдар дорам, духтаро равон кунам. баъд розыгриша мо бо приложенияи рандом мегузаронем. духтаро приложенияи рандом приложение ки такрор намешавад рақамҳо, беҳтарин приложение аст. хайр духтаро, ина ина ҳозир равон карда истодам. ассалому алайкум, духтари зебои ман, Рудобаҷон, шумо нағзми санамон. Ва алайкум салом, модарҷони азиз, худоро шукр. хуш омадед ба эфири мо. так биг батя, Рудобаҷони нозунаи ман, созем фарзанду аҳли оилатон созанд. худоро шукр, шуморо дӯстак медорам. ман ҳам инчунин, апаҷони азиз, хуш омадед. пештар эфира телефони дигарам кати кардагӣ будам, билайн буд. билайн кати инҷа связь он қадар нағз нест духтаро. анами мегафон кати связь нағз будааст. пештар тамоман овоз набуд. так, саломату бардаму хонаобод бошед. раҳмат. беҳтарин спонсор, дӯстатон медорам. саломат бошед. ҷураева Гулнора. ассалому алайкум апаи Рудоба, имрӯз ҳаминачка нишон метидми? бале, имрӯз нишон метиҳам. так, ана духтаро, ана ҳамин спискаи духтарое ки намирок харидорӣ карданд. акнун ҳозир мо розыгриша сар мекунем ва онҳое ки бурд карданд, ман ана ҳаминҷа менависам. так, ҳозир ана духтаро приложение рандом, числа, так, сбросить, аз нав сар мекунем. ана духтарако сар кардема. бисмиллаҳирроҳманирроҳим. рақами се. ҳасанова Сумайя. рақами се. ҳасанова Сумайя.
Сумая. Дальше. Сумая хоҳари азиз, табрик мекунем. Дальше рафтем. Рақами 11. Рақами 11. Рақами 11. Зери рақами 11. Марҳабо. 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 Зери рақами 11. марҳабо. Дальше рафтем. Рақами 9. зери рақами 9 духтаро. Так. мухтасар. Табрик мекунем мухтасар хоҳари азиз. ина духтаро. мухтасар. Дальше рафтем. 33. чорум. рақами 33 бурд кардан. рақами 33. Султонова Манзура. Манзура. табрик мекунем Манзура хоҳари гиромӣ. Дальше рақами 13. рақами 13 ки боша зери рақами 13. Нисоҷон. нисоҷон хоҳари гиромии ман бурд кардан. табрик мекунем нисоҷони азиз. дальше рақами 35. рақами 35. ҳозир мебинем зери рақами 35 ки Назира хоҳари гиромии ман. хоҳари чақонаки ман. 7. ҳафтум. так рақами 5. зери рақами 5. марҳабо боз бурд кардан. рақами 5. марҳабо. марҳабо чандта намерок харидорӣ мекунанд. барои ҳамин бурд мекунанд доимо. рақами 2. рақами 2. зери рақами 2. воҳидова Шаҳноза. воҳидова Шаҳноза. Шаҳнозахон табрик мекунем хоҳари азиз. да дутои дигар мон духтаро. 23. зери рақами 23. 23 Анораҷон бурд кардан. Анораҷон. табрик Анораҷон хоҳари гиромӣ. дальше 25. зери рақами 25. нисоҷон боз бурд кардан. ана нисоҷон якумин маротиба ба фикрам намерок харидан бурд кардан. ана ҳамин хел духтаро. ана ҳамин гуна иштирокчиҳо мешавад 35 нафар. баъдан ана ҳамин хел духтаро 10 нафар бурд кардан. онҳое ки туда отведи маш туда чуть-чуть закрой дверь. зери рақами онҳое ки 10 нафар бурд кардан ҳаматона табрик мекунем духтаро. 35 нафар будан намерокҳои харидорӣ кардагӣ. ана ҳамин хел духтарои азиз. онҳое ки бурд накарданд духтаро дар як ҳафта як маротиба мегузаронем ва шумо не бурд мекунед. акнун смсотона ман ба ҳузур мехонам. духтарои атомӣ лайка фаромӯш накунен. ҳатман духтаро. аминка спит маша? она кушает и где свет здесь? ина духтаро набирачаи ман хоҳиш кардагӣ будед. сюда вывези её, я здесь. инҷа бошад духтаро харидои ман як сайти арзон ёфтам духтаро. ина ҳоли дар хона чо мекунам. ана михел обувҳои арзон духтаро барои духтараком гирифтам. зимистона барои сменный обув
860 рубли духтаро. Кроссовкиҳои зимнӣ беҳад нағз будааст. Мешавад ку баъзан вақт замокаш мешиканад ё ки ҳамин хел хулоса обуфи сменӣ дар кор ҳама вақт зимистон. Ба 860 рубли фикр мекунам ки беҳад дастрас аст. боз як намуди дигар гирифтам. Ана ҳамин гуна лосиниҳои рубчик гирифтам. 600 рубли утеплённые духтаро барои настинка. Аҷоиб. Так, здравствуйте. Что за конкурсы? Здесь не конкурсы. Мы здесь проводим розыгрыш. У нас команда, которая работает в компании «Атоми», которая производится косметика качественная, корейская. Так что присоединяйтесь к нам. Ана Михаил духтаро, бад ана ингуна сапожки гирифтам. Машин, может, покажешь мне вот эти сапожки? Хай хулоса дупари гирифтам духтаро. Дар кор мешавад барои ҳамин сменаи арзон будааст харидорӣ кардам. 4 та гирифтам. Фарзандо бисёр. Уги. Ана мегуна уги духтаро беҳад удобненький, спортивненький, ҳама тарафа. Фикр мекунам ки ҳозир якта ремонти обув 700-800 рублей. Авай беҳтараш ки якта обув гирӣ. Арзон меғалтад. Аккуратно положи. Ана ин принцессаи мо хоб. Коляска катида бирни хона. Ана ҳамин хел духтаро. ҳозир ман якта кофе тайёр мекунам духтаро. Суҷида мегӯм якта барои ман кофе мекунад. Баъд суҳбатамоя давом мекунем. Суҷида, сделай мне кофе, пожалуйста. Кто там? Уснора? Не, ман келина азоб наметям. Суҷида қати. Худо хоҳар. Суҷида қати хоҳараш суҳбат дошт. Салом алейк кардам манам тамошобино. Суҷида давай якта мама кофе кун. Духтаро, нами кофе «Атоми», марҳамат, харидорӣ кунед. Нет, одной хватит. Ты что, ты хочешь меня убить? Не, як-то бас. Не, хамаш хайду. Чуть-чуть там сливки добавь или молока добавь и все. Топленый придет? Давай, да. И ложечку можно? Ҳозир якта кофе менӯшам, духтаро хона меравам. Мошалло, калом кунад аминахона. Раҳмат, раҳмат. Сколько? Чуть-чуть кипятка налей. Так, зрителё, да якта кофе тайёр кунед, боз зур мешуд. Хона биёед меҳмонӣ, духтаро тайёр мекунам, албатта чува не? Албатта тайёр мекунам. Ҳамин хел кофе ба маза будааст духтаро. Хватит Суҷида. Ҳамин хел ба маза будааст ки аҷоиб, беҳад маъқул шуд. Дар дарунаш 50 дона духтаро. Шакарашам в меру мегӯянд ку кифоя, ҳамин хел на бисёр, на кам. Ана ҳамин хел. Чё, Машунечка? А по чашке скажи, пусть я одежду поменяет. Хайр духтаро, кани смс-отона хонам. Зрителё, да якта кофе ина хондам. Алейкум салом, Гулнура апа. Хуш омадед, Хадича, хоҳари азиз. Ассалому алейкум, машалло, Аминаҷони холаш. Солнышко. Ва алейкум салом. Саломат бошед, неки мо бачаем, модари азиз. Саломат бошед, бача бошед, ҳамсоли бачаам будагистед. Саломат бошед. Биг батя, ман таги адёл даем. Моя работа. Салом. Ва алейкум салом. Хуш омадед. Хатича, ман номи духтарам мондагиам. Ман фаҳмидам ин шумо Хатича кистед, ман фаҳмидам шумо хоҳари азиз. Хуш омадед. Таманноҷон. Хуш омадед. Ойшахон, Рудобахон, хуштомани беҳтарин, мошалло.
Саломат бошед, рахмат. Приятного чаепития. Спасибо большое. Тоже наливайте кофе или чай горячий. Присаживайтесь, слушайте о нашем атоме. Ассалому алейкум, спонсори бехтарин. Аминара нишон додам ко духтароина Аминка. Аминка витаминка имо ана. мо шуморо дӯст медорем. Саломат бошед. манам инчунин ҳаматона ҳурмат мекунам, дӯст медорам, қадр мекунам духтаро. Подписчикоя ҳаматона ҳурмат мекунам. нисбати ҳаматон ягон вақт ман ё сухани қабеҳ наменависам ё ки сухани қабеҳ намегӯям дар эфирҳоям монанди баъзе недоблогерҳо қатъи подписчиком ман ҳеҷ вақт ҷанг намекунам. қатъи подписчиком ҷангу разбор намекунам. барои чӣ? Барои он ки намехоҳам рейтинги каналама паст кунам гӯем духтаро. канали ман аз аввал канали мотиватсия барои зиндагӣ, мотиватсия барои ҳаёт, мотиватсия барои модар будан. аз аввал ана ҳамин хел буд канали ман. мехоҳам то охира ана ҳамин хел монад. ва ҷойҳое ки ҷанг мешавад, разбор мешавад, причем ҳар рӯза эфир ман бисёр ҳамин блогерҳои тамошо мекунам. баъзан ҳамин вақт ёбам тамошо мекунам. постоянно разбор, постоянно ҳамин аз рӯи ҳамин навистаҷотҳо, аз рӯи ҳамин шарҳҳо доимо разбор мешавад духтаро. ин чиз барои зан зебанда нест. ман фикр мекунам ки тимболи занҳои калон, тимболи барои онҳое ки модар ҳастанд, ин чиз зеб намедиҳад. ягон зарра шуморо зебо намекунад. ягон зарра шуморо қадр намедиҳад. одам худаша бояд беқадр накунад. одам бояд ба гуфти Русо ки надо знать свое место и свою цену в жизни. ана михел апаҷон чӯ ман ҳозир шурбо борин так Тимур сейчас удалим вас. ина шуд тамом. разбор намекунем. калонак шудааст. машаалло. худоро шукр. худоро шукр. кофе атоми чӣ хел бошад? кофе беҳтарин. Гулнора навиштагӣ кофеш беҳад болаззат. ҳам сливкашам кифоя, шакарашам ҳамаш норма. ин хел ширини бад нест. ана михел модари хушбахттарин. мошалло аминаҷона беробинак дидем. ҳеҷ гап не, барои холаҳош мумкин беробинак дидан. так мавҷуда 1976 атомианце. ана михел духтаро. ва бори дигар гуфтаниам ки онҳое ки бо мо ҳамкорӣ кардани ҳастанд маҳз дар командаи ман бо ман ҳозиро духтаро, ман танҳо командаи худама муаррифӣ мекунам дар влогҳоям, дар эфирҳоям. марҳамат онҳое ки ҳамроҳи мо коркарданӣ ҳастанд, биёед якҷоя ҳамкорӣ мекунем. кори беҳтарин аст. хариди ҳармоҳа надорад духтаро. харидҳои маҷбурӣ надорад. марҳамат духтаро, биёед. Мухаммад Али, где Аминочка? Вначале Аминочку показали, можете посмотреть, пересмотреть можете этот эфир. Атоми кофе без сахара и лактозы. Гулҷаҳон, апаҷон шумо характератон супер. раҳмат Гулҷаҳон хоҳари азиз. так дуо кунед мара мисли набиратон. ҳама каса дуо мекунем хоҳари азиз. имя нет навиштагӣ. ҳаматон анамиҷа як дуо нависед духтаро барои ҳамин хоҳар. илоҳим кӯдакдор шаванд. так шоматон ба хайр бошад апаҷони мавҷуда. саломат бошед. так духтари зебои ман, Рудобаҷон, овози форматон ҳеҷ гоҳ хаста нагардад. саломат бошед модарҷони азиз. кофе ислом навиштанд. чанд сум кофе? кофе 50 донаш 1000 рублей духтаро.
ина апай мавҷуда навиштанд ки бо безлактоза, яъне бешир будааст ин кофе барои онҳое ки организмашон шира қабул намекунад. баъзан организмо ҳаст ку лактоза, ин дар таркиби шир як намуд фермент ҳаст, лактоза мегӯянд. яъне ки онҳое ки лактозая қабул намекунанд метавонанд аз ҳамин кофе харидорӣ кунанд. саломат бошед апай мавҷуда. бичамо бегалиева. салому алейкум апай рудобаҷон, ман дар атоми регистратсия шудагӣ метавонам қати шумо ҳамкорӣ кунам? агар дар ҷое ки регистратсия шудаед, хоҳари азиз Марина навиштагӣ, агар харидорӣ кардагӣ набошед ё ки кабинетатон активне набошад, албатта метавонед қати мо ҳамкорӣ кунед омада. Зарина апай рудоба, шукр ки либосотон пӯшида эфир мекунед, ранги дигарҳо. Зарина хоҳари азиз, нафаҳмидам хоҳарҷон чӣ нависед? кани ҳамина равшантар нависед. Нафаҳмидам дар бораи чӣ гуфта истодаед. нодира абдумаҷидова, ассалому алейкум апаҷон, хаста набошед. ва алейкум салом нодираҷон, хуш омадед. апаҷон, хонаи келинатон мисли хонаи худатон озода, уютна, ин гули ваза худатон овардед апаҷон? бале, ина худам ҳамон рӯзе ки соҷидаи аз больница овардаги будем, ҳамон рӯз як рӯз пеш харидорӣ кардаги будам аз фикс прайс. ман нағз мебинам ҳамин хел чизои уютненькие. ҳозир чизе ки харидорӣ кардам ҳозир нишон метиҳам. барои видео кардан гирифтам ҳамин хел аксессуарҳое ки уют создават мекунад. ҳамин хел чизои ман дӯст медорам. машоничка, маш кани маша соҷида. Соҷида, бё, ман ба ҳамин вая кушодате. Вот эти вот аксессуарчики. Вот сюда поставь, я покажу девочкам. То у меня руки заняты, я штатив не взяла же. салому алейкум, ман дар ҳамин ютуб тоқами видеои шуморо маъқул мекунам, влогои шуморо корума мекунам. саломат бошед, Милана навиштагӣ. ина духтарако, ина бида чӣ хел зебо. инҷа соҷида ман ба як вай чашка ширинӣ овардааст ки ман фарбе шавам камтар гуфта. Выключи один раз, покажи. Да. ина духтарако, ина бинед чӣ хел ҳамин хел уют создават мекардаги чизо, ҳамин хел приятно. Да, включи. бо нархошам нархҳои дастраскати духтаро 180 рубли ҳаминое харидорӣ кардам. чӣ хеле ки гуфтам дар як сайт обуна шудагиам, ҳамин сайти шаҳри худам ва ҳамин хел чизои арзон мебиёрад ки беҳад нағз. вал биризба ана ҳамин чизо 380 духтаро. вал биризба дидам беҳад қиматам. маъқул шуд. ҷураева Гулнора навиштанд ки апай рудоба влоги пухтупаз кунед. ҳатман хоҳарҷон, ҳатман. гапи шумои дар замин намегузорам, ҳатман мекунам. Так, Салман Фарс навиштанд. Так. хоҳарҷон, акнун саволи шумо ва якумаш ин ки шавҳари дуюм не шавҳари сеюм ё чорум, ва акнун ман намедонам хоҳарҷон. дальше намедонам, ман қатӣ ва ё тамоман робита надорам, намедонам. рости гап ҷавоб додан наметавонам саволи шумо ва Салман навиштагӣ. ина метавонед аз худашон пурсед. агар ҳақиқата гӯянд ҷавоб метиҳанд, набошад не. ана михел духтарако. пагоҳ ман бояд якҷо меҳмонӣ равам, тӯй равем бояд. агар наравам ҳатман влог мекунам, агар равам аз тӯй барои шумо шортс мепартом. Так. ойша, салом апа. ва алейкум салом.
Так, Сабрия навиштан. Ассалому апаҷон, ҳамин барои желудка и поджелудочный дору доред? Албатта дорем. Барои желудка духтаро ана ҳамин гуна дору дорем. Ҳозир мешуд. Дору не, аслан дар ширкати Атоми духтаро дору не. Ин иловаҳои биологии, биологически активные добавки. Так, ҳозир для сток хелм гуфтагӣ чиз ҳаст барои желудка ва поджелудочный. Так, для желудка бад от Атоми. Ана духтаро, касе ки савол дод? Ана ҳамин барои желудка аст духтаро. Ҳозир дар бораш пуррагӣ маълумота мегӯям бароятон. Так. Так. Stomach Health. Ежедневный уход за здоровьем желудка с атами содержит 250 мг экстракта почек жимолости, что соответствует 100% суточной нормы. Так, может помочь со здоровьем желудка, содержит рекомендуемую суточную дозу экстракта почек жимолости, защищает слизистую оболочку желудка и заботится о вашем желудке. Удобная жидкая формула, которая защищает слизистую оболочку желудка. Дидед духтаро, ана ҳамин барои желудка. ана ҳамин духтаро беҳтарин чиз барои онҳое ки аз дарди ҳамин меъда азият мекашанд. Барои ана ҳаминҳо метавонед харидорӣ кунед. Ин аз сайти Корея заказ мешавад. Пулаша пешакӣ пардохт мекунед, баъд заказ мекунем духтаро. ана ҳамин хел. 30 пакетик дорад, 20 миллиграмми. салому алейкум, ман дар ютуб так хондам, ина хондам. Так, салом апаҷон, Парвина қати ҳам алоқа надоред? Не, Парвина қати салом алейк дораму айни ҳол хела вақти зиёд шуд надидам. Ассалому апаҷон, барои желудка поджелудочный дору доред? Ҷавоб додам шумова, Сабрия навиштагӣ. ватсапи ман банависед, маълумоти пурратар медиҳам. Соҷида Созай апаҷон, мошалло духтарчадор шудан. Худоро шукр, Соз, раҳмат. Не, ман диданаш намехоҳам, намепурсам. Шаъд дар эфирош гуфтам, ман дидам ин так наметм савол вая. Салому алейкум апаҷон. Ва алейкум салом, Ҷаҳонгир Саидов навиштам. Халил Акобиров, дидем апаҷон, ман фаҳмидам, ки ин гулҳо кори шумо беҳад зебо, айхонаи худатон будагӣ ҳам беҳад зебо, сафед. Марина навиштанд, ки мардакои Альфонс 100% Маринаҷон, гапотон дуруст, 100% ҳастанд. Ҳамихел альфонсо ҳастанд. охир обрӯи мардака паст мекунанд, обрӯи миллата паст мекунанд. ана ҳамихел аз шоти занҳо зиндагӣ мекунанд. ҳамихел мардако пур ҳастанд, нангу номус надоштагӣ ҳастанд. ҳамихел мардако. Так, моя работа. Шумо дар эфири Апаи Рухшон фақат ҳамира менависен, ҳолиам одам наёфтен? Имя нет. Ассалому алейкум, спонсори азиз. Ва алейкум салом, Амира. Апаи Рудоба, ҳамин хемухем барои ҳомиладор шудан ягон кӯмак мекунад? Духтаро, саволи беҳад нағз додед. Акнун барои ҳомиладор шудан духтаро, албатта ки аввал худованд амр медиҳаду як чиз сабаб мешавад духтаро. Барои ҳомиладор шудан хемухем, танҳо хемухем кам аст духтаро. Хемухем, женшен, сокнони ва женский пробиотик гуфтагӣ чиз ҳаст духтаро. ана ҳамин чизо дар кор аст. танҳо хемухем намешавад. хемухем аз организм ҳамаи инфексияҳое мебурорад, хуна тоза мекунад, организма перезагрузка мекунад. Лекин женшен ин барои ҳамин занҳо беҳад зарур аст, барои ҳамин узвҳои ҳамин занҳо беҳад зарур аст. Баъдан
сокнони аз организм миома, эрозия, ҳамаи чиза бартараф мекунад, чизое ки монегарӣ мекунад барои ҳомиладор шудан. Баъдан пробиотик, женский пробиотик мешавад. Женский пробиотик инам як чизи зарури аст. Ина дар обученияҳоям ман дар борааш маълумот медиҳам. Акнун ҳамин списаки ана ҳамин доруҳои духтаро ман аз куҷо гирифтагӣ ҳастам? Ман бисёр борҳо гуфтагӣ ҳастам ки дар чати рӯзҳо подписатсия шудагӣ ҳастам. Дар ана ҳамон ҷо отзифҳое мемонанд, аз ҳамон отзифҳо гирифтагӣ ҳастам. Шаҳром Қодиров апана берачара нишон додам, дар ҳамин саршавии эфир нишон додам, метавонед бинед. Апаҷон, ман хӯрдам хемохем, мада фоида накард, ҳомиладор нашудам. Именет навиштагӣ. Ман ҳозир гуфта истодам хоҳарҷон, ки барои ҳомиладор шудан танҳо хемохем кам аст. Женшень, сокнони ва женский пробиотик. Як курс полностью ана ҳамина гирифтан дар кор. Ҳамин 4 чиза. Ассалому алайкум, апаҷони ширин, сухан беҳтарин спонсор. Саломат бошед. Так, апаҷон, дар телеграм обучение кушоед, обученияҳои спонсорҳои аз мо болоро мепартофтед. Дар телеграм обучение ҳаст, духтаро, группаи обучение ҳаст. Мо ватсапаям группаи обучение кушодагӣ ҳастем. Так, салом, ман зан ҳастам. Апай Рӯбаҷон, женшень барои ҳомиладоршавӣ ёрдам мекарда бошад? Бале, Ғолиб Қаюмов навиштан. Албатта ёрдам мекунад. Ина ҳозир дар бораш маълумот додам. Апай Рудоба, ҳамаш чанд сум мешавад? Ҳозир ман шуморо ҳисоб мекунам, духтаро. Ина, духтарои азиз, 8000 хемахем, 6500 женшень плюс 5000 нони ва тақрибан 4500, 4800 ёки 5000 мешавад женский пробиотик. 24500 мешавад. Барои чи ман нархи аниқаша гуфтан наметавонам? Барои ки женский пробиотика мо аз худи сайти Корея дастрас мекунем. Унҷа аз курси Корея вобаста аст, духтаро. Ҳамин 500-600 рубл фарқият мекунад. Марина, ман аз таҷрибаи зиндагии худам мегӯм, барои пул шуда мардако ай фарзанду оилашон рӯ мегардонанд. Бале, хоҳарҷон, бале, ҳастанд ҳамин хел одамо. Апаҷон, агар регистратсия кунӣ, дар атоми ягон хел скидка дорад? Сабрия навиштанд. Нависед, хоҳарҷон, дар ватсапи ман ҳарду мо гап мезанем. Скидка барои шумо ташкил мекунем. Нависед, қати мо ҳамкорӣ кунед, скидка ташкил мекунем, албатта ки. Так. Али Муҳаммад ё Музаммат навиштагиян. Барои чӣ шумо ай Фаберлик рафтен? Саволи беҳад хуб. Ман аз Фаберлик барои чӣ рафтам? Барои он ки якумаш ин ки дар Фаберлик ман бо ҳамроҳи директорои болобудагӣ забон наёфтем. Якумаш. Дуюмаш ин ки хоҳиш накардам қати ва ё кор кардан. Дуюмаш ин ки барои ман беҳад душвор буд. Хариди ҳар моҳа дорад. Рости гап, барои ман душвор ҳар моҳ харид кардан буд. Ба ҳамин хотир рафтам. Так, Рома Довутов, салом. Ва алейкум салом. бовар кунед, дига метарси ягон компания кор кунӣ. Ин компаниява натарсед, хоҳарҷон, компанияи беҳтарин аст. Атоми ин беҳтарин ширкат аст, духтаро. Бисёриҳо мегӯянд ки ана атоми ин Корея, ширкати Корея дар состави, дар таркиби маҳсулотош хук дорад. Духтаро, дар Фаберлик ҳам ҳамаи чизаш ҳалол нест. Ҳамаи ҷова, масалан, мо ҳамин Россиява зиндагӣ мекунем. Россия зиндагӣ мекунем, магазин ба ворид мешавем, мағоза ба ворид мешавем, ягон чи харидорӣ карданӣ мешавем. Барои худамо чизи худамо истеъмол мекардагие интихоб мекунем. Дар мағоза беҳад интихоб калон аст. Ҳамаи чи ҳаст. Ҳамин хел нест. Мо аз он ҷо чизе ки барои мо лозим интихоб мекунем. Аптека медароем, дорухона. Дар дорухона 70-80% маҳсулотҳои ҳамин хел свинина доранд. Мо чӣ кор мекунем? Интихоби мо албатта ки ба он чизе ки барои мо зарур аст, ба ана ҳамон меғалтад.
дар дасти худатон ҳамаи чиз, духтарои азиз. Ин ҳамин гапи намешудагӣ ки ана ин ҳаром аст, ана ин ҳалол аст. Фикри ман ана ҳамин. Духтаро кор мекунанд, фарошӣ кор мекунанд, қатъи мардҳо суҳбат мекунанд, кор мекунанд, дар кафеи дигар миллатҳо кор мекунанд, вай ҳалол будасту дар ҳамин ширкати атомӣ кор кунӣ ё ки дар любой дигар ширкат кор кунӣ. Ман намедонам, хайр ман он қадар маълумоти динӣ надораму фикри ман ана ҳамин. Апаҷон, беҳтарин блог аз они шумо. Манам аз Фаберлик рафтам. Ман танҳо дар боло истода маош мегирифтам. Лидерам мне неудобно буд. Ҳозир коралловый клуб ба кор мекунам. Инҷа ба 500 балконат 1500 сомон. Помощь домохозяйкам. Хоҳарҷон, акнун ин коралловый клуб ба чӣ истеҳсол мекунад ин ширкат? Допустим, ин просто барои одам овардан пул гиред. Ман фикр мекунам ки ин хел ширкатҳои действительно пирамидаянд. Агар барои одам просто пул гиред. Ман ҳамин хел фикр мекунам. Ин албатта танҳо фикри ақидаи ман, фикри шахсии ман. Ин духтаро бо қаҳратон набиёяду. Ин фикри шахсии ман. Хайр, ҳар як кас ҳаёти худаша, кори худаша худаш интихоб мекунад. Лекин ба фикри ман ҳамин хел. Ман як бор харид кардам дар атомӣ. Мехоҳам қатъи шумо кор кунам. Ана ҳозир нависед, Марина навистаги хоҳари азиз, ҳозир нависед дар ватсапи ман. Ҳозир баъди эфир ҳардумо суҳбат мекунем. Шумоя дар командаи худам регистратсия мекунам. Ассалому алейкум, апай Рудоба. Вы очень мудрая женщина. Я очень вас уважаю. Всегда смотрю. Ва алейкум салом, Мутриба, хоҳари азиз. Спасибо вам большое за вашу такую высокую оценку. Очень благодарна. Я вас тоже всех уважаю и ценю. Так. Так, имянет. Апаҷон, келинатон чанд қавм милладор нашуда буд? Бахшиш, агар ягон гапи безеб зада бошам, фарзанд барои ҳамин мегум бошам. Ман надорам фарзанд. Келинам баъди так моҳи август тӯй шудагӣ бошад. Август, сентябр, октябр, ноябр, декабр, январ. Баъди 6 моҳ, хоҳарҷон. Баъди 6 моҳ милладор шуд. Так, духтаро, компания Атомӣ беҳтарин компания аст. Худи ман ба зарплатаи дилхоҳам баромадам. Беҳтарин, хоҳари азиз, Амира навиштагӣ. Саломат бошед. Халид Фахриддинов навиштан. Апаҷон, агар мумкин бошад, Аминаҷона нишон тед. Аминаҷона аввали эфир ба нишон додам, хоҳари азиз. Хоҳарет, бародарет, Халид навиштагӣ. Коралловый клуб ҳам витамину Б дорад. Я имела в виду, кроме Фаберлик, есть другие хорошие компании. Фаҳмо. Помощь домохозяйкам. Фаҳмо, хоҳарҷон. Понятно. Я думала, просто там людей приводишь, и за это получаешь какие-то бонусы. Все понятно. Отлично, замечательно. Молодцы. Наши девушки, они очень активные, они очень, знаете, знают, что хотят от жизни. И они вот правильный выбор делают. То, что они очень большой процент наших девушек, вот азиатских девушек, работают в таких компаниях сетевых. И они нормально зарабатывают, и все хорошо у них. Я думаю, у всех получится, если кто хочет. Салом, апаҷон, спонсори беҳтарин, мо беҳтарин эфир, раҳмат. Салом, хоҳарҷон, шумо беҳтарин зан ҳастед. Саломат бошед. Я сама пользуюсь 2 года косметикой Атоми, мне очень нравится. Замечательно. Мы очень рады, что мы оправдали ваше доверие. Апаҷон, баъди эфир Аминаҷон исриқ кунед. Амира навиштан. Ҳатман. Ҳар рӯз исриқ мекунем. Исриқ ҳар рӯз мекунем. Так. Халид Фахриддинов. Ман зан ҳастам. Беҳтарин, хоҳарҷон. Хайр, духтарои азиз, эфира ба охир расонема. Лайк монед, ҳаматон лайк монед, духтаро. Айни ҳол 68 нафар, 48 та лайк ҳаст тамом.
Ҷураева Гулнора апа, Рудоба, шумо беҳтарин зан. Саломат бошед, хоҳари азиз. Апа суд чӣ шуд, ё ки ба пул ҳамаи ҳал кард? Аҳмадҷон навиштаанд. Хоҳарҷон, агар ҳамин савол шумо ва интерес набошад, ватсапи ман банависед, ман ҷавоб медиҳам. Майлаш, ман намехоҳам назди одами бисёр ба ҳамин мавзӯъ гап занам. Нависед дар ватсап, ҷавоб медиҳам. Ҳамкорҳои бурдкардагиҳо муборак шавад, тӯҳфатон насиб кунад. Баҷон, кофе шумо дида дилам ба кофе боист. Кофе, духтаро, якта кофе худатон ба тайёр кунед, якта чой тайёр кунед. Ана михел шишта влогои мана тамошо кунед. Номеротонро аз куҷо ёвам? Ҳозир номерома менависам. Дар ҳамин саршавии эфир менависам. Проснулась? Пампушка. Приветик. Ина. Атомибам одам ҷамъ мекунед, апаҷон, или нет? Сабрия навиштанд. Бале, одам ҷамъ мекунед, лекин одам бисёр ҳаст, одам омада истодааст. Халид Фахриддинов: апаҷон, исриқ чӣ мешавад? Исриқ ин испанд мешавад. Испанд. Номерома дар охир закреплено мекунам. Хайр, духтарои азиз, чизакҳои пешатон хушрӯ, апаҷон. Саломат бошед. Духтарои азиз, эфирамона ба охир расонем. Аллакай қариб 1 соат 47 дақиқа қати шумо ҳамсӯҳбат шудем. ҳазор раҳмат, ташаккури зиёд, ки дар эфири мо иштирок кардед, мана дастгирӣ кардед. Аз ҳаматон миннатдор ҳастам. Саломат бошед, сарбаланд бошед, муваффақ бошед онҳое ки дар ширкатҳову дар корхонаҳо кор мекунанд. Дар охир ман номерома закреплено мекунам. Нависед барои кор. Якҷоя ҳамкорӣ мекунем. То эфирҳои оянда. Худо нигаҳбон.